Мақомоти Тоҷикистон алайҳи Абдукарим Саидов маъруф ба Қорӣ Абдукарим сокини чиҳилсолаи шаҳри Норак бо иттиҳоми ташкили мадрасаи ғайриқонунӣ парванда боз кардаанд. Ба ӯ пардохти садҳо сомонӣ ҷарима таҳдид мекунад. Мақомоти умури дин дар Тоҷикистон гуфтанд, ки мадрасаро таи як амалиёт дар деҳаи тутқавули шаҳри Норак ошкор карданд. Онҳо гуфтанд, Қорӣ Абдукарим моҳи июни соли 2017 фаъолияти ин мадрасаи ба қавли онҳо ғайриқонуниро баромонда ба 8 нафари аз 6 то 16 сола таълими динӣ медод. Мақомот мегӯянд, волидони наврасон ҳар моҳ ба Қорӣ Абдукарим аз 300 то 500 сомонӣ пул дода, инчунин бо маводи ғизоӣ таъмин мекарданд. Бар зидди волидон низ бо иттиҳоми нақзи қонунӣ масъулияти падару модар парванда боз шудааст. Абдукарим Саидов, сокини шаҳри Норак, рӯзи 30 май дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ки чанд рӯз барои бозпурсӣ даъват шуд ва ҳоло интизори хулосаи додгоҳ нишастааст. Ӯ иддао дорад, ки донишкадаи исломии Тоҷикистонро бо ихтисоси мударрис хатм карда, аммо аз манъи таълими динӣ дар хона иттилоъ надошт. Дар пайи қабул ва мавриди иҷро қарор гирифтани қонун дар бораи озодии виҷдон дар соли 2009 таълими динӣ бидуни дарёфти литсензия ё иҷозати кумитаи дин мамнӯъ шуд. Бар асоси ин қонун ҳар нафаре, ки мехоҳад таълими динӣ диҳад, аз ниҳоди умури дин бояд иҷозат бигирад. Таҳлилгарон мегӯянд, маъни ҳама иқдом дар кишвар осон аст, аммо набояд ба ҷои салла калла овард. Онҳо мегӯянд, вақте таълими динӣ дар хонаҳо манъ шуд, бояд роҳҳои дигар ба мардум пешниҳод гардад. Фаридун Ҳодизода, таҳлилгари тоҷик, гуфт, пешниҳод кардан мумкин буд марказҳои исломшиносӣ ташкил шавад, то ҳам ба фоидаи давлат ва ҳам сокинон бошад. Вале барои ин боз мутахассис лозим аст, вале мо чандон мутахассисони зиёд надорем. Бо ин ҳама ин таҳлилгар мегӯяд, азбаски омӯзиши аркони ислом барои ҳар як пайрави дин фарз аст, беҳтар аст, ки таълимоти исломиро ҳар кас ба фарзандонаш дар хона бифаҳмонад. Қаблан дар Тоҷикистон тақрибан 20 мадраса сабти ном шуда буд. Солҳои охир ҳамаи онҳо баста шуда, танҳо як гимназияи исломӣ боқӣ монд, ки ба таълими рӯҳониёни оянда машғул хоҳад буд.